салом дӯстони азиз, имрӯз хостем барои шумо як видео пешниҳод кунем. Видео дар бораи интро сохтан барои каналҳо. сараввал ба Play Market ворид мешавем. дар поиски Play Market поиск метем интро макет. вақте ки поиск додем дар ҳанҷа меброяд. чунон мебинед як кумиш дар ана ҳамин як бор зер мекунем, ҳамира скачат мекунем. хуб мо аллакай скачат кардагӣ дорем. баъдан ворид мешавем ба программа. хуб дӯстони азиз, дар ҷамъ макетҳо бисёранд. яке аз инҳоро интихоб мекунем. мисол ана ҳамира интихоб мекунем, скачат мекунем ҳаминҳоро. формати 804 аст, баъд 1080 яъне HD. кадомеш ки шумода махқул бошад. мо мисол 484 скачат кардагием. ворид бешем як бор. хуб чунон мебинед дӯстон, вақте ки ҳамира мемонем тамоман дигар чиз нависандагиай. дар ҷо метонем ки изменит кунем. вақте дар болош зер мекунем, мисол номи канали худмона менависем. хуб чунон мебинед номи канали мо баромад ва метонем ки ҳамира бо ҳарфоша иваз кунем. чунон мебинед дар инҷа ранги ҳарфҳо аста, мисол шаклош аста, метонем иваз кунем. худ метонед ягон чизи дигар дар ёш нависен, ё ин ки шумо метонед ки ёшо далит кунед, нанависен. хуб мо навистем. мисол шумо метонед ки нанависен, далит кунед. хуб аллакай дӯстон, чунон мебинед вақте ки ира мемонем нишон мета канали моро интроша. ва баъдан боз барои музика мондан дар поён ҳаст музика наклейка, яъне ки музика мехоҳем монем. ворид мешем. дар ҷо музикаҳо бисёр дорад. мисол на музикаи интродан ворид мешем. аллакай мо ёра скачат кардагием. кадомеш ки шумода маъқул бошад, намехе скачат мекунед. дақиқа интернети мо киштагӣ будай. хуб скачат мекунем. знаки плюса як бор зер мекунем. рекламаша икс мекунем. хуб вақте ки добавид мекунем музикаро, баъдан галочкае ки нишонаи дурустӣ аст як бор зер мекунем ва боз аз боло як бори дигариша зер мекунем ва мунтазир мешавем видео ба таври автоматӣ дар галереяи мо сахранид мешавад. хуб дӯстони азиз, агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал обуна шавед ва фикрҳои худро дар комментария нависед, то ин ки видеоҳои навбатӣ бо хости дили шумо бошад.